дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон ғайр аз сохтмони нерӯгоҳи барқии оби рохун татбиқи боз 12 лоиҳаҳои сармоягузорӣ идома дорад. Си Ҷинпин ба артиши Чин фармон дод барои ҷанг бо Амрико омода бошанд. Новобаста аз вируси корона дар Тоҷикистон Иди меҳргон баргузор мешавад. Варзишгари шинохта Криштиану Роналду гирифтори коронавирус шуд. Бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Сабрина Акрамова. Салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар дидор бо коргарони нерӯгоҳи барқии обии Рохун таъкид намуданд ки ҷумҳурӣ дорои захираҳои бузурги гидроэнергетикӣ мебошад ва яке аз кишварҳои асосии истеҳсолкунандаи энергияи сабз дар миқёси сайёра ба шумор меравад. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд карданд ки сохтмони нерӯгоҳи барқии обӣ дар дарёҳои кишвар ба таъмин намудани тавозун байни талабот ба қувваи барқ ва захираҳои об мусоидат карда барои идоракунии устувори захираҳои об ва коҳиш додани норасоии нерӯи барқ дар минтақа кӯмак мерасонад. Ҳамчунин президенти мамлакат зикр намуданд ки Тоҷикистон дорои захираҳои бузурги гидроэнергетикӣ мебошад ва яке аз кишварҳои асосии истеҳсолкунандаи энергияи сабз дар миқёси сайёра ба шумор меравад. Мо мехоҳем ин имкониятҳои азимро на танҳо ба нафъи худ балки ба манфиати дигарон аз ҷумла мардумони минтақаи Осиёи марказӣ ва ҷанубӣ истифода барем. Ба ин хотир мо ҷиҳати зиёд кардани истеҳсоли нерӯи барқи аз лиҳози экологӣ тоза, яъне барқе ки аз манбаъҳои таҷдидшавандаи энергия истеҳсол мегардад ва тавсеаи шабакаҳои интиқоли он як қатор лоиҳаҳоро таҳия карда онҳоро бо ҳамкории шарикони байналмилалӣ амалӣ карда истодаем, зикр карданд сарвари давлат. Ҳамчунин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон илова намуданд ки дар натиҷаи татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ то имрӯз шабакаи ягонаи энергетикии кишвар таъсис дода фаъолияти устувории низоми энергетикӣ таъмин карда шуд. Си Ҷинпин ба артиши Чин фармон дод барои ҷанг бо Амрико омода бошанд. роҳбари Чин ахиран дар вокуниш ба иқдоми Кохи сафед барои фурӯши таслиҳот ба Тайван ба нерӯҳои мусаллаҳи кишвараш дастур дод то ҳамаи тавони фикрӣ ва бадании худро барои ширкат дар як ҷанги эҳтимолӣ ба кор гиранд. Си Ҷинпин роҳбари Чин имрӯз ҳангоми дидор бо туфангдорони дарёи артиши халқии озодии Чин дар вилояти ҷанубии Гуандун ба сарбозон муроҷиат карда онҳоро даъват кард ки ба принсипҳои низомӣ ва ростқавлӣ дар иҷрои вазифаҳояшон барои ин набарди эҳтимолӣ комилан садоқатманд бошанд. иттилоъ додааст Садои Хуросон. Си Ҷинпин аз нерӯҳои мусаллаҳи кишвараш хост барои ҷанг омода бошанду тамоми энергия ва фикри худро бар омодагии размӣ мутамарказ кунанд. Танҳо байни Пекин ва Вашингтон бар асари дахолати Амрико дар умури Тайван ва низ ҳамагирии ҷаҳонии бемории корона ташдид шудааст. Ёдрас мешавем ки Жао Лиҷиян сухангӯи вазорати умури хориҷаи Чин ахиран дар нишасти матбуотие таъкид кардааст ки дар ҷаҳон кам кишваре ҳаст ки мехоҳад бо Амрико ҳамкорӣ кунад. Сухангӯи вазорати хориҷаи Чин дар посух ба суоле дар бораи суханони Майк Помпео вазири хориҷаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ки гуфта буд кишварҳои ҷаҳон бо Амрико ҳамроҳ шуданд, таъкид кард он чи Помпео гуфт хилофи воқеиятҳои мавҷуд аст. Новобаста аз вируси корона дар Тоҷикистон Иди меҳргон баргузор мешавад. Дар боғи фарҳангию фароғатии ба номи Абулқосим Фирдавсии пойтахт рӯзи 18 октябр Иди меҳргон ва фестивал намоиши шолӣ ва биринҷ доир мегардад. Тавре дафтари матбуоти раиси шаҳри Душанбе хабар додааст. Ин чорабиниҳо аз ҷониби Вазорати кишоварзии ҷумҳурӣ дар ҳамдастӣ бо шаҳрдории Душанбе гузаронида мешавад. гуфта шудааст ки деҳқонони кишвар маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ аз ҷумла навъҳои гуногуни зироати кишоварзӣ ва сабзавоту меваро бо нархҳои дастрас ба мардум пешкаш мекунанд. Криштиану Роналду гирифтори коронавирус шуд.
федератсияи футболи Португалия эълон кард натиҷаи озмоиши коронаи Криштиану Роналду мусбат шудааст. Ба гузориши сомонаи варзиш, федератсияи футболи Португалия эълон кард ки тести коронаи Криштиану Роналду мусбат баромад. ситораи маъруфи португалӣ ки дар урдуи тими миллии кишвараш барои бозӣ муқобили Швейтсария дар Лигаи миллатҳои Аврупо ҳузур дошт, ин бозиро аз даст хоҳад дод ва бояд ба карантин биравад. тибқи гузоришҳо Криштиану Роналду феълан алоими бемориро надорад, вале аз ҳамтимиҳояш дар тими миллӣ ҷудо шудаву зери назари пизишкон қарор дорад. дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба анҷом мерасад. то барномаҳои навбатӣ хушу хурсанд бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.